ҳамсар маями духтар. ҳамсара? бале ака. ҳаёт маину беномус сӯзонд. то андозае ки ман медонистам ба ман мегуфтӣ ки ҳамсар надорам. бале ака. зино мекардӣ, насиҳат мекардам ки ба фарзандат мерасад, мегуфтӣ фарзанд надорам. ба ҳамсар мерасад, ҳамсар надорам. оз ин аз куҷо пайдо шуд? кош ҳама хел мешид ака. ҳаётум сӯхт ака. ман ёдамро мекушам. тамом. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ гуфтан. ку хоҳари азиз, инҷо даро ки ба ман асли воқеаро нақл кун. то оне ки ба ман гуфтанд шумо оилаи далерҷон ҳастед, бале? чӣ шуморо водор кард ки дар ин шаҳри ғурбатсаро барои чӣ омадед шумо инҷо? акаҷон шумо оли ҳамаи капура намедонед. ваалейкум ассалом. мешавад чун кади бо занг задиса? як ҳафта шид занг задесам телефонотонро намебаред.